оилаи муродовҳо 5 сол боз барои раҳонидани ягона манзили зисташон аз доми бонк дар талошанд. модари ин хонавода барои пешбурди тиҷорат ва таъмини харҷи 7 фарзандаш ҳанӯз соли 2010 аз бонк $33,000 қарз гирифт, аммо дар ин миён кори тиҷораташ омад накард. ҳамакнун бонк аз тариқи додгоҳ талош дорад ягона манзили ин хонаводаро фурӯхта қарзашро ҷуброн кунад. бардор набуде ки ҳамон хона ки ба банк дар залог дарафтагиай вообще ҳуқуқшиносои банк ҳам пирсишнома омадагӣ нестанд, нархгузори банк ҳам омадагӣ нестанд ки хонаро эксперт кунанд ва кунанд ташкил кунанд. морам баран натару забонхатомон нагиранд, розигимон нагиранд, вообще пирсидагӣ нестанд. таи 5 сол ин хонавода 5 маротиба вориди баҳси додгоҳӣ шуда, аммо ҳамона мушкилашон ҳалле пайдо накарда масъалаи моликияташон ба манзили зист муаллақ боқӣ мондааст. қазияи хонаводаи муродовҳо ва баҳсу кашмакашҳои додгоҳиашон дар Тоҷикистон ягона нест. бо шурӯи буҳрон дар соли 2014 ҳаҷми қарзҳои саривақт пардохт ношуда ба бонкҳо дар Тоҷикистон аз 13% қаблӣ то ба 20% боло рафт. аз сӯи дигар ду бонки бузург Тоҷик Содиротбонк ва Тоҷик Промбонк пардохтпазириашонро аз даст дода, Агроинвестбонк дар пардохти пули муштариёнаш дучори мушкил шуд. дар ин росто шумораи баҳсҳои додгоҳии муштариёну бонкҳо таи соли ахир ба маротиб афзуд. ин аст ки ахиран Бонки миллии Тоҷикистон тасмим гирифт дар кишвар мусолиҳагар ва ё Омбудсмени молиявӣ таъсис дода шавад. Бонки миллии Тоҷикистон дар шарҳи зарурати таъсиси чунин ниҳод гуфтааст, баррасии шикоятҳо дар додгоҳ тибқи маъмул самарабахш набуда барои бисёре аз мизоҷон бинобар пурхарҷ буданаш дастнорас аст. бонки миллӣ мегӯяд омбудсмени молиявӣ усули алтернативии фасли баҳсҳои молиявӣ хоҳад буд ки кораш аз додгоҳ дида барои мизоҷон дастрас ва самаранок хоҳад буд. аммо коршиносони умури молия дар Тоҷикистон таъсиси ниҳоди хосаи омбудсмени молиявиро барои ҳалли баҳсҳои додгоҳӣ чандон коромад намешуморанд. омбудсмен ин характери тавсиҳдиҳанда ҳаст, на характери тақдир ҳалкунанда. аз ин рӯ метавон гуфт ки фақат бо роҳи суди иқтисодӣ ин масъалаҳоро дар сатҳи суди иқтисодии ноҳиявии шаҳрӣ дар ҳамаи зинаҳои ҳокимияти мақомоти иҷроия берун аз он дар тамоми масалан зинаҳои аз сар карда аз ноҳия, шаҳр, вилоят ва ҷумҳурӣ судҳои иқтисодӣ амал мекунанд. вале бархе аз донандагони умурии бонкӣ дар Тоҷикистон мегӯянд, фаъол шудани як ниҳоди дигаре мисли Омбудсмени молиявӣ барои муштариён равзанаи дигаре барои шикоят ва додхоҳӣ боз мекунад ки албатта ба манфиат аст. худоёр низ писари бузурги хонаводаи муродовҳо ки аз такудави баҳсҳои 5 сола бо бонк дар додгоҳ хаста шудааст, ба ин иқдоми Бонки миллӣ бо умед менигарад. мегӯяд дар пирӯзии адолат дар додгоҳҳо бовараш намондааст ва умед дорад ки шояд омбудсмени таъсисмедодаи Бонки миллӣ ба дарди ӯ бихӯрад.